аудиокитоб дар Азия Плюс. қироаткунанда Субҳон Ҷалилов. ҳикоёт ва ҳикматҳо аз маснавии маънавии Ҷалолуддини Балхӣ. марди ҳаросон аз марг. ҳазрати Сулаймон алайҳиссалом паёнбари бузург буд, дорои ҳикмату ҳашамат ва ҳукумат. боду аносири табиат дар ихтиёри ӯ буд. ҳама чиз дар ихтиёр дошт, ҳатто ҷинниён низ аз ӯ фармон мебурданд. рӯзе субҳи зуд марди соддаандеш назди Сулаймон омад. аз ғаму андӯҳ рухсораш зарду лабонаш ба кабудӣ мезад. Сулаймон гуфт: чӣ шуда? мард посух дод: Азроил назари хашмолуд ба ман кард ва донистам ки мехоҳад ҷонам биситонад. ҳазрати Сулаймон гуфт: чӣ мехоҳӣ? мард посух дод: ба бод фармон деҳ то маро ба Ҳиндустон барад. шояд дар он ҷо аз марг халосӣ ёбам. ҳазрати Сулаймон низ хостаи ӯро иҷобат кард. бодро фармуд то ӯро шитоб бурд сӯи қаъри Ҳиндустон бар об. рӯзи баъд ҳазрати Сулаймон ба Азроил гуфт: чаро ба он бечора бо хашм нигаристӣ то овораи кӯҳ биёбон шавад? Азроил гуфт: нигоҳи ман аз хашм набуд, балки аз ҳайрату тааҷҷуб буд, зеро худо ба ман фармода буд ки имрӯз дар Ҳиндустон ҷони ӯро бигирам ва ман дар шигифт будам ки он мард агар 100 пар ҳам дошта бошад, боз ҳам наметавонад ба Ҳиндустон равад ва имрӯз он ҷо бошад. аммо имрӯз ӯро он ҷо дидам ва ҷонаш ситондам. гуфт: ман аз хашм ки кардам назар, аз тааҷҷуб дидамаш дар раҳгузар. ки маро фармуд ҳақ ки имрӯз ҳон ҷони ӯро ту ба Ҳиндустон ситон. аз аҷаб гуфтам: гар ӯро 100 пар аст, ӯ ба Ҳиндустон шудан дур андар аст. бидон ки чун аҷал фаро расад, фирор суде набахшад ва он чи қазои илоҳист ҳамон хоҳад шуд. барои рафъи нигарониҳо бояд ба худо паноҳ бурд ва ба ӯ таваккул намуд. маснавии маънавӣ ганҷи гаронарзише дар хазинаи маънавии миллати тоҷик ва башарият.